салом дӯстон ва пеш аз саршавии навор як эълон. Шумо метавонед барои занҳои оилатон либосҳои исломии ба маънии зеборо бо нархи арзон ва сифати беҳад баланд харидорӣ намоед. Доставкаи бепул ба тамоми кунҷи дунё мерасонанд. Марҳамат, дар YouTube каналшон Саломат Муслим Шоп обуна шавед. Ссилкаш дар комментарияи видео. Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Имрӯз 22 январи соли 2021 мебошад, яъне рӯзи ҷумъа. Барои ҳамин мо шуморо табрик мегӯем, ба шумо тани сеҳатӣ, саломатӣ ва сарбаландиро хоҳонем. Барои ҳамин рӯз мо ҳаракат кардем ва барои шумо хонаҳои арзон то 200 000 сомониро кофтем ва шукри худо ёфтем. Барои ҳамин ҳатман лайкро монед, то охира тамошо кунед ва подписатсия кунед. Боз як хушхабари дигар, аксарияти ҳамин хонаҳо дар душанбе мебошад, яъне 50% зиёд дар душанбе воқеан. Барои ҳамин наворро то охира тамошо мекунем, дастгириро фаромӯш намекунем. Рафтем. Ва якум хонаи фурӯшӣ духонага квартира мебошад дар дуюм ошёна 45 метри квадратӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. Бино новостройка мебошад ва таъмири миёна. Адресаш поёни Корвон, ба Корвон наздикай. Занг занен, бо камеам арзон мешава. Нархаш 160 000 сомонӣ ба рубл ва доллар дар рӯи экранай. Рақами телефоншам дар рӯи экранай. Занг занен, савдо кунед. хонаи навбатӣ сехонага ҳавлӣ мебошад дар маҳаллаи цементзаводи шаҳри Душанбе. Се хона, коридор, ҳаммом, кухня ҳамаш ҳаст. Свет, об доимӣ. харидори анеқ боша, занг зана, бо савдо мешава. соҳиби хона дастрошна сум дар кор буда. хона худаш дар Девдара, 10-ум кӯчада. нархаш 180 000 сомонӣ мебошад. сеюм хонаи фурӯшӣ якхонага квартира мебошад дар дуюм ошёна 34 метри квадратӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. гипаземда, яъне об, свет доимӣ, евроремонт бо гуфти соҳиби хона, лекин рости гап евроремонта монандӣ надора, документ дора. нархаш 140 000 сомонӣ, бо камеам савдо мешавад. ва чорум хонаи фурӯшӣ, боз хонаи фурӯшӣ аз Душанбе мебошад. якхонага квартира дар дуюм ошёна 33 метри квадратӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ҷойгир аст, яъне дар гипразем ва бо ремонт, бо таъмири миёна. нархаш 145 000 сомонӣ. занг занед. панҷум хонаи фурӯшӣ боз дар Душанбе, духонага квартира дар дуюм ошёна 47 метри квадратӣ дар Фирдавсӣ 2 ҷойгир аст, яъне поёни Корвонда. ремонти замонавӣ дора, подключ, балконам дора. дом худаш 4 этажа, новостройка, 2 подъезд дора. якчанд маршруткаҳо мераванд. нархаш 190 000 сомонӣ, боз камеам арзон мешава ва мошин қабул намекунад. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ якхонага квартира дар якум ошёна 30 метри квадратӣ дар маркази шаҳри Исфара. боли закзда, новостройка мебошад, бо ҳама шароито: кондитсионер, холодильник, телевизор, аристон, диван ва ғайра. маълумоти бештара занг зада фаҳмида метавонед ай соҳиби хона. нархаш 115 000 сомонӣ, бо арзон мешавад. дӯстони азиз, дӯстони азиз, шумо хоҳиш кардем коробкаҳои арзон дар Душанбе. марҳамат, 105 000 сомониай якхонага квартира дар 17-ум ошёна. бале, дар 17-ум ошёна, натарсен. 44 метри квадратӣ дар Зарафшон 2. бе ремонташ хе гуфтагӣ будем. пушти дар пеши инфексиони больницаяй. трезаи хона аз тарафи инфексиони больница астай. дом буд мешавад то сентябра. занг занед, савдо кунед. сехонага квартира дар чорум ошёна 96 метри квадратӣ дар шаҳри Истарафшан ҷойгир мебошад. 130 000 сомонӣ.
бо арзонам мешавад дӯстони азиз бе ремонтай вторичный рынок, яъне домои аввала, домои кӯҳна. Дом бо тезӣ, яъне срочно фурӯхта мешавад ва шумода як тавсия метиҳем ки агар якхонага гирифтаиста бошен, ай 50 квадрат боло боша, духонага ай 75 квадрат боло боша, сехонага ай 100 квадрат боло, чорхонага 130-140 квадрат боло. дӯстони азиз, ин стандартҳои дунявиай, ёра шумо бояд донед пешаи хона харидан. духонага квартира дар сеюм ошёна 38 метри квадратӣ дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гипразем, рӯ ба рӯи мактаби 91 дар бари бозори Вориси Сомон. бинои 93 мебошад, 14 ошёнага. хона худаш дар сеюм ошёна ва анҷоми корҳои сохтмонӣ моҳи сентябри соли 2021. лекин рӯз сига моқа тавсия наметиҳем ин хонара чиба ки 38 метри квадратиай барои як хонага 38 метри квадрати айни ҳол уқабисор нестай. И бо духонагаяй барои ҳамин пешай агар ин хонара харен хушакак фикр кунен ва дар набори намо нишон метиҳем и приблизительный ремонт, яъне ози коробкаи ва ремонташ чӣ хеле мумкин шава. барои ҳамин пешай харидан ҳатман хушакак фикр кунен, квадратҳош беҳад майда. ва юбилейни хонаи фурӯшимон духонага квартира дар 4 ошёна 54 метри квадратӣ, нархаш 70 000 сомонӣ бо арзонам мешавад. дар Фархор ҷойгир аст. домои кӯҳна, обсвет дора, кухни, балкон, кухниш калонай комната карда мешавад. бо гуфти соҳиби хона, хона худаш дар рӯ ба рӯи стадиони марказӣ қарор дорад. мактаб, беморхона, бонк, аптека, бозори марказӣ ҳамаш наздикай. хоҳишмандон боша занг занен, савдо кунен, касе мехоҳад ай Фархор хона бихарад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, як этажа, як хонага, 2 подвал дора, 2 сотик замин дора. ремонтош нормалия, бо гуфти соҳиби хона, об дуруни хонада нестай. ва мутаассифона мо ҳамагӣ як сурати ҳамин хона дорем. нархаш 100 000 сомонӣ ва арзон намешавад. барои ҳамин касе да махқул боша занг занед. хонаи навбатӣ дӯстони азиз, духонага квартира дар 1 ошёна 24 метри квадратӣ, беҳад хонаи майда дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе ҷойгир аст, дар цементзавод. ва хона танҳо иваз мешавад абмен бо ҳавлӣ дар Душанбе ва гирду атрофи он. хона дар ҳолати миёна қарор дорад. домои деташкада ба расме ки шумо мебинед, ин расми хона нест, чиба ки хона фурӯшӣ нест, танҳо иваз мекунанд бо ҳавлӣ ва мо шумода тавсия намедиҳем мехари хонара, чиба ки деташкора ҳамин камаш 5 сол пас, лекин скорее всего ҳамин 3 сол максимални вақтай патснос, ҳамаш патснос меравад. якхонага квартира дар 2 ошёна дар шаҳри Ваҳдат ва соҳиби хонаҷа камтар хато кардагия 1234 метри квадратӣ нависдагия. и хатояй 150 000 сомонӣ бо савдоям мешавад. домои кӯҳнада хона дар ҳолати хуб қарор дорад. свет об доимӣ, ремонт дора, термекс ҳама чӣ дора ва алишам мешавад. ягон хонаи заминӣ гирду атрофаш бошад. агар подвалам дора, подвалаш бо гуфти соҳиби хона в подарок. якхонага квартира дар 5 ошёна 31 метри квадратӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе қарор дорад. домои кӯҳна, чораҳаи 46 микрорайонда, пушти нотариус. хона ремонт дора, дар доми 5 этажа ҷойгир аст. фақат харидори конкретни занг зана, илтимос беҳуда занг назанед бо гуфти соҳиби хона. алиш ба ягон чиз намешавад, фақат пулкати фурӯхта мешавад. духонага квартира дар 6 ошёна 43 метри квадратӣ дар Бустон, Чкаловсда қарор дорад. нархаш 150 000 сомонӣ бо арзонам мешавад. дар бинои Новостройка қарор дорад. ориентир назди магазини Дӯстон. духонага квартира дар 4 ошёна 50 метри квадратӣ
дар Хуҷанд қарор дорад. Хайрухунда 190 000 сомонӣ бо арзонам мешавад. Бинои кӯҳна, вторичный рынок, ремонташ средняй, 3 балкон дорад, ванна туалет отдельно, кӯҳниш да балконай. занг занед, марҳамат дӯстони азиз, ҳамагӣ я ҳамин суратша дорем. духонага квартира дар якум ошона 36 метри квадратӣ дар Бобоҷон Ғафуров қарор дорад. Нархаш 190 000 сомонӣ бо таъмири миёна ё якхонагара духонага кардагиянд ва домои кӯҳнада, вторичный рынок.